Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, хушомадед. Пеш аз рецептро сар кардан мехостам шуморо бо як зани тоҷик шинос намоям, ки мана чунин румолҳо, шарфҳои хеле зебо доранд. Ҳамаашон оригинал турецкий, доставка ба почта кати равон мекунанд, дар тамоми шаҳрҳои Россия равона карда мешавад. Румолош, бовар кунед, аҷоибот, ҳам ғафз, ҳам тунук, ҳамаш пахтагӣ, ҳама намудаш ҳастанд. Ин зан зани хонашин ҳастанд, ютуб канал надоранд, аммо инстаграм доранд. Ман ссылкаи инстаграмашонро дар якум комментария закрепить мекунам. Марҳамат, худатон даромада подписаться кунед ва чӣ саволҳое дошта бошед, ҳамашро аз худаш мепурсед. Номери телефонашро низ дар таги комментария менависам, закрепить мекунам. Барои занҳои хонашин хеле муфид аст. Шумо аз хона набаромада заказ мекунед, вай худаш через почта ба назди ҳамон хонаатон равона мекунад. Марҳамат, дӯстони азиз, даромада дар ссылкааш подписаться кунед. Ана акнун, дӯстони азиз, дар ин ҷо рецепти худро сар мекунем. Имрӯз мехостам барои шумо як намуд пироги калон бо белковый крем ва карамели хонагӣ бо ҳамроҳи шумо пазем. Дар ин ҷо ман 7 дона тухм, аз 7 дона тухм се дона сафедияшро ман гирифтам барои белковый крем ва 200 грамм шакар лозим аст. 200 грамм шакарро кам кам бо тухм омехта карда миксер мекунем. Дар ин ҷо 300 грамм орд, 10 грамм разрыхлитель ва як қошуқча майда содаро хуб якҷоя мекунем. Тухмро бо миксер қариб як 12-15 дақиқа лат мезанем ва ордро кам кам андохта хуб омехта мекунем. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله، فازت بقلبي خير المرسلين. Дар ин ҷо ду-се қошуқ аз хамир гирифта, 200 миллилитр шир ва 100 грамм равғани растанӣ омехта мекунем, хуб якҷоя карда, баъд дар хамир ҳамроҳ мекунем. من يحب، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين، بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى. Ана акнун дар ин ҷо мо белковый заварной крем тайёр мекунем. Барои мо 50 грамм об, 150 грамм шакар, ҳарду инро якҷоя омехта карда дар рӯи плита мемонем ва сафедии тухмро, се дона сафедии тухмро хуб бо миксер якҷоя мекунем. Вақте ки ҳамин шакару обро якҷоя дар рӯи плита гирён кардем, ҳамон вақт тухмро бо миксер лат мезанем. Ана инкунун дар ин ҷо каме меҷӯшад, аввал дар ҳарорати баланд, баъд мо ним қошуқча лимони кислота истифода мебарем. Лимони кислотаро андохтем, плитаро паст мекунем, дар ҳарорати паст бояд пазад. Ҳамин умуман 5 ё 6 дақиқа баъд тайёр мешавад. Қандоби мо тайёр шуд, каме ғафсак мешавад ва онро борикак борикак дар сафедии тухм якҷоя карда 5 дақиқаи дига лат мезанем. Тамом, белковый заварной креми мо тайёр мешавад. في القلب تلالا لا لا، نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا Ана дар ин ҷо аллакай креми мо тайёр шуд. Бинед, чӣ хел сахтак. Барои оро додани рӯи тортҳо, барои гул мондани тортҳо, пирожныйҳо, умуман барои ҳамаи пухтупазҳо хеле ҳамин чиз лозим аст. صل على طه الأمين، الله الله، في كل وقت وحين، الله الله. Ана акнун дар ин ҷо боз мо карамел тайёр мекунем. Карамел инро метавонем мо барои блинчик, ҳамчун варёнка истифода барем, барои рӯи тортҳо, пирожныйҳо. Дар ин ҷо ман як стакан шакарро дар рӯи дар сковородка мерезем. Аз пеши шакар бояд дур наравем, ки насӯзад. Ҳамин камтар сурха ки шуд, 50 грамм сливочный масло андохта, хуб омехта мекунем. Ва дар ин ҷо боз барои мо 200 грамм сливки лозим аст. Сливки мо шарт нест, ки вай 33 фоиза бошад, аз ман 20 фоиза аст. Сливкиро мо аввал гарм мекунем, баъд дар ҳамин шакар якҷоя карда, хуб омехта мекунем. الله الله، حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله الله، أنت الهادي، أنت الحق، الله الله، ليس الهادي إلا هو، الله. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين، خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة، حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين، بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا.